таҷҳизоти навихтироъкардаи нафақахӯр Нӯмон Ҳасанов аст. онро барои дуд кардани испанд истифода мекунад. Ин нафақахӯр, ки худ муҳандис аст, мегӯяд барои пешгирии бемориҳои сироятӣ дуди испанд фоидаи калон дорад. аз ин рӯ тасмим гирифт таҷҳизотеро ихтироъ намояд, ки барои дуд кардани испанд мусоидат кунад. ин таҷҳизот дастӣ сохта шудааст. аз рӯи нақли ихтироъкор ба талаботҳои бехатарӣ аз сӯхтор низ ҷавобгӯ мебошад. бинобар дар дунё паҳн шудани касалии вируси коронавирус як китобҳои илмӣ хонда як хулоса омадаам, ки ҳамин ҳазор испанд барои паҳн нашудани касалиҳои вирусӣ бисёр фоиданок аст. аз ҳамин хотир як таҷҳизот сохтаам, ки барои дуд кардани ҳазор испанд ёрдам мекунад. дастгоҳ иборат аз қисми ҳаводиҳӣ, дуддиҳӣ, қисми оташдон ва қисми вентилятор. субҳи имрӯз санаи 26 март сокини 70-солаи шаҳри Хоҷанд Нӯмон Ҳасанов бо таҷҳизоти ихтироъкардааш ба симои Мустақили Якум омада ин ихтирооташро муаррифӣ намуд. мегӯяд таҷҳизот аз металли пӯлод сохта шуда ду қисми асосӣ дорад. яке барои гузоштани испанд ва қисми дуюмаш ҷойи муҳаррик аст. он ҳам тариқи ноқили барқӣ ва ҳам аккумулятор кор мекунад ва симтори дуқапатаро доро мебошад, ки он вазифаи нигоҳ доштани алавпораро дар дохили таҷҳизот иҷро мекунад. ихтироъкор таҷҳизоти навсохти худро дар идораи симои Мустақили Якум бори аввал аз тадқиқ ё худ эксперимент кард. ин қисме ки аловдонаш аз фузулот сохта шудаги фузулоти 2 миллиметри оҳанӣ пӯлод. инҷо дорад оташдон дорад, баъд инҷо як тӯри майда дорад барои ки қисмҳои оташ биромда набаровад. инҷо ҳамроҳи вентилятор инҷо дорад вентилятор ҳаводиҳак, аккумулятор ва блоки таъминкунии барқ 12 волта кор мекунад. Нӯмон Ҳасанов худ механик аст. ҳоло ки дар нафақа мебошад, барои беҳуда сарф накардани вақти худ даст ба машғулияти дӯстдоштааш зад. ӯ ба ихтирои таҷҳизоти гуногун мароғ дорад ва ин таҷҳизотро дар синни 70-солагиаш ихтироъ кард. мақсади асосии ӯ аз ин ихтирои охиринаш пешгирии бемориҳои сироятию вирусӣ ва махсусан коронавирус мебошад. якумаш ин барои пешгирӣ профилактикаи коронавирус. мо медонем, ки дар давраи қадима вақте ки офат меомадагӣ аз ҳамон дуди ҳазори испанд истифода мебурдагӣ. мо хостем, ки замонавӣ кунем, ки як барои корхона, барои хона, барои идораҳо ҳамин чиз дастрас бошад. хушбахтона то имрӯз дар Тоҷикистон ва махсусан вилояти Суғд коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. корҳои санитарию эпидемиологӣ дар вилояти Суғд пурзӯр мебошад. бино ба иттилои Маркази назорати давлатию санитарии эпидемиологии вилояти Суғд, корҳои амалии безараргардониву профилактикӣ низ ҳамарӯза дар мавзеъҳои серодам ва ҷамъиятӣ ташкил карда шудааст. ҳадафаш пешгирии бемориҳои сироятӣ ва коронавирус мебошад. гузориши Мафнун Шукур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.